ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шавад дар WhatsApp имо экранмода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастай Opel хетчбек, Hyundai Porter ҳастай. Дӯстони азиз, вазн 2107, Mercedes сечка объёмӣ ва простой ҳастай, Toyota Camry D ва ҳастай дӯстони азиз Opel Vectra ва дигар намуд мошинои арзон ҳастай ки баҳри шумо омода кардем. Ҳам мошинои майда, ҳам мошинои боркаш ҳастай. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст 145 сомонӣ. навора сар мекунем. Маромад рафтем. Дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки барои сарҳад гузаштан, барои границаи Қазоқистон гузашта компания якай Баҳром ва Рӯзиқул хизматрасонии худашро ба шумо пешкаш мекунад. ай ҷои зист, ай ҷои коратон омада худашро мегиранд ва бурда суқу саломат мебуранд. Территорияи метро Люблино, Food City, метро Теплистан, Садовод, Люблино, метро Котельник, территорияи МКАД, обшим аз ҷои коратон омада мегиранд, суқу саломат ба Қазоқистон оварда мебаранд. Зиёда аз чанд сол аст ки опити корӣ доранд. Дӯстони азиз, дута рақамошон кор мекунад. Компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. Инам хали мошинои комфортни, мошинои инам хали замона доранд ки дар дуруншон Wi-Fi, кондитсионер ҳама чӣ дорад. Мошиношон фақат солҳои 2011-2013 мошинои нави нав тозак, ҳама чиш бо шароитҳои замонавӣ. ин ҳамин рақамҳо дӯстони азиз занг занед ба шумо бештар маълумот шава мефарад. Агар ягон скидка хоҳед аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунанд. боз такрор мекунем, компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. Дута рақам ҳаста, ҳардушон кор мекунанд. метавонед ки тамос гирем, барои сарҳад гузаштан ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ ҳастай ки срочнаи Opel хетчбек. соли барои 1995 ҳастай ки ҳам газ, ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.6 литри коробка механикаи мошини бадро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 тавалони 80%, краскаш мегад сиёҳ радной, хадавои шамшодаи салон тозака, задагӣ пуштагӣ надорад. хадавои кадагӣ, краскаш сиёҳ, балон 80% ва салон шам тозак, чихол задагӣ аст. мошин обшим тайёра фақат мегири ҳай мекунӣ. нархи мошина мегад 30,000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. 30,000 сомонӣ боз муомилаи хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарен занг занед, бо ягон сом муомила мекунанд. беҳтарин ҳолат мошин мегад тайёр ҳастай. рақамҳошон 24 соат кор мекунад. маромад занг занед. агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама бошад, маромад сурат маълумот шавад дар WhatsApp имо роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора гузорем фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба дев мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ҳастай ки мошинаи мусофиркаш Hyundai Porter. соли барои 2001 солае ки коробкаш механикаи салонош тозакай. мошин мегад ҳолати беҳтарин да. балонош мегад пачкай, ҳуҷҷатош мегад бучдага. як ҳуҷҷатша мекунем, фақат мошина мегири, корта пеш бибаред ки мошин барои бор кашидан тайёрай. нархи мошина мегад 55,000 мегем, боз арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи 15. якумаш аст мегафон дастӣ ва дуюмаша мегафон аст. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунанд. Hyundai Porter 2001 сол 55,000 сомонӣ боз муомила дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи 15. мошин мегад ҳолаташ беҳтаринай. маромад дӯстони азиз, метавонед ки бештар маълумотои пурра ва аниқша бо як бор дига аз соҳибашон гиред. маромад занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошинои молодёжни ҳастай ки советский ВАЗ 2107. соли барои 2002 солае ки сӯзишвориш газ бензинае. объём мотори 1.6 литри коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор. мошин мегад 5 колесаи ҳолаташ содастай. радной краска сафед, балони ҳолати корӣ, салон тозак. мошин хелаки дасти як одамда гаштесай. хоб срочно мегад пул далакура мегад мефурӯшад бо нархи 10,000 сомонӣ. боз ягон сомоша мегад мегзарем. срочно мегад 2002 сол 10,000 сомонӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда. якумаш рақамҳои Вавилон Тоҷикистон аст ва дуюмаш мегафон, яъне ки номулош.
Якташ мегафоне, якташ вавилон аст. Общем, ҳар ду рақамошро корем, мошин мега срочная пул дар кушда фурӯш намудем. Дар шаҳри Кӯлоб 10,000 сомонӣ. боқӣ монда маълумотро шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад дӯстони азиз. Ва агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ бошад, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима харидор ки бошед дар комментария нависед, мо видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавонем ки компания яка ёқуб яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. Ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кӯлоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, общем 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияш оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ё ки аз ҷойҳои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамо шумо кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка ёқуб. маромад ба шумо тавсия метавонад, албатта нависед, бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry D сасяниёи вагон. соли бароишаш 2011 солае ки сӯзишвориш бензини холӣ. объем мотор 2.5 литр, коробка автомата, соистани мошин мегӯяд беҳтарин мошин мегӯяд, соистани тоза, умуман расход надорад. мошин мегӯяд ҳамаи комфортоша мегӯяд, старт стоп, электропакет, кондитсионер, заводской диска. общем мошин мегӯяд тонировка, ҳуҷҷат ҳамаш 1 сола, магнитофони оригинал, ҳамаш общем айхудша. мошин мегӯяд ҳолати беҳтарин, умуман ягум дирам расход намекунад. иначи хеле салон чихел тоза, мошин общем тайёрае. нархи мошина мега 120 мегем, камтар мега муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. аввал мега хулоса кунем, фикр кунем, баъд занг занем, мега мақсад ки беҳуда нороҳат накунем. мошин мега мақсад срочно пул дар кора, не ки мақсад ки харидори аниқ, яъне одами коргарам, фақат харидори аниқ. тонировка, ҳуҷҷат ҳамаша сенсорзамок ҳамаш заводской кор мекунад. беҳтарин ҳолат дай. рақамошро мегафон, шахсони харидор маромад занг занем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra J срочна. соли бароишаш 1998 ҳастае ки ҳамгазам бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ хуб, задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин мегӯяд аккумулятораш пачкай ва 1 сола ҳуҷҷат кардагаса, баллоншам мегӯяд навай. 1 сола ҳуҷҷат, аккумулятори нав ва баллоншам нав аст. мошин общем соз аст, 4 дискаҳои рамашка. нархи мошин мегӯяд 39,000 аст. боз камтар муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. муомила мекунем, мегӯяд срочная. шахсоне агар мошинхари аниқ бошед, рақамошо наста дар поини видео вавилон кор мекунад, метавонед ки занг занед. электропакет ҳамаш будай. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатое ки мо шумо дар мошинои соз, мошинои арзон ки ба шумо пешкаш мекунем, ба хотири меҳнатои мо я лайкиро фаромӯш накунед, гузорем ва агар имконият бошад, навори моро дар кадом ҳамин сайтҳои соцсетӣ метавонед падлисаж кунед. раҳмат барои дастгирӣ ва навора то охираш тамошо кунед. мошинои арзон бениҳоят бисёрае. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс объемни. соли бароишаш 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин, объем мотор 1.8 литр, коробка механика. ҳолати мошин мега беҳтарин мошин, родной краска, 4 диска, баллон ҳолати кори, салон тозак. общем мошин соз аст, ҳолаташ мега беҳтарин, яъне ки камбудиша нагуфтаи соҳибаш. муомила мекунем, мега срочна. нархи мошин 64 мега ва қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. 64 омада мега аз пеш бинед, махқултон шид, савдо мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои TCL Тоҷикистон ҳастае ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарем, бо занг занем, боқӣ монда маълумотша аз худашон гирем. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима ки мақсад харидор ки ҳастед, ҳамон маркаи мошинтона дар таги видео нависен, яъне ки ҳамонро нависен хушрӯ карда. мо агар ёфтем, шумо да пешкаш мекунем, наёфтем, хай бождат мекунем, бо дар видео оянда албатта ки меёвем, пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia ҳастае ки светои сирх, яъне ки вишнови.
соли барои 6-1994 Суишуриш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд хадавои кадагӣ, салон тозак, моторда мегӯяд гап нест, аккумулятор соз, баллон 70%, печкаш кор мекунад, фарош нав, кузов мегӯяд тоза, яъне ки нов зада. Мошин мегӯяд германская. Фақат ҳамин капоти болош мегӯяд сӯхтага, мақсад ки капоти пеш сӯхтага форад як краскаш мегӯяд ёки лак мекунед, капотуш ҳамин пеш фақат сӯхтага, дигар маҷои мошин мегӯяд 100%. ҳуҷҷатҳои солона мегӯяд дорад то мақсад ки декабри ояндара. нархи мошина мегӯяд 11500 сомон аст. бисёр не ягон ҳамин 500 сомон мумкин мегзаранд. бисёр аниқ алиш намешавад. Мошин яъне ки бисёр аниқ арзон намешавад. мошин бадро айни ҳол дар ноҳияи ҳамадонӣ аст. хайна бисёр маълумотро ба шумо фаҳмода, рақамошро ба билон харидоро занг занед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки мерседесҳои Benz класс, элегансҳои простои. мошин объёмиса простой элеганс, 4 электропакет дорад. соли барои 6-1994 ҳастае ки ҳам газ, ҳам бензин кор мекунад. объём моторош 1.8 литр, коробкаш механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳам газ, ҳам бензин мегӯяд, 4 электропакет, салон тоза ва 4 калпакҳои заводской свети худуш. нархи мошин мегӯяд 35 та, нархи ахирша хайбу қатиш агар харидор бошем мумкин як рӯз мегӯяд арзон кунад. 35 та мегӯяд, нархша арзон дигар намекунад, мегӯяд хайбухту аниқ хада гирен. мошин бадро айни ҳол дар Душанбеда қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ки тисела кор мекунад, срочно мегӯяд соҳибош, мошин хуба мегӯяд, занг занед, хай маълумотҳои боқӣ монда ва аниқша аз худашон гиред. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Matiz светои сафед. соли барои 6-1998 ҳастае ки Суишуриш тоқа бензини холӣ, объём моторош 0.8 литр экономни, яъне простой. коробка механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ду баллони пеш мегӯяд пачка, ду баллони ақиб мегӯяд миёнай. мотор мегӯяд беҳтарин, хадавои кадагӣ. мошин коробкашам соз астае. пӯсидагӣ задагӣ мегӯяд вообще умар надорад. мошин мегӯяд слишком экономни, мошин соз астае. нархи мошина мегӯяд 19000 мегӯем, бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбе. илтимос мегӯяд одамони коргарем, беҳуда мегӯяд нороҳат накунем, фақат харидорои аниқ. свети радной астае, электропакет, салон тоза, хай мошинча опшин соз астае. рақамошон вавилон аста. шахсоне ки мехарем метавонем бо қачон суҳбат кунем. срочно тоқа суми холӣ алиш намешавад. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A астае бадро ки срочная мокрый асфальт цветош. объём моторош 1.6 литр, солош 90 астае, газ бензинаш кор мекунад, коробкаш механика. мошин мегӯяд нахадвай, камтар мегӯяд наружка кор дорад, дигар маҷош мегӯяд салон тоза, 4 дискаҳои молодёжни, ҳамин камтар косметически, яъне ки камтар берун шуда кор дорад, дигар ҳамаш 100%. нархи мошин мегӯяд 11000 сомон астае, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 11000 сомонӣ бо арзонтар мекунад. рақамошон аста мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо занг занед қачон савдо кунем. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. ҳамин хабар пешкаш додем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.